Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Рахш ДЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15 та мошин омода кардагем пешкаш шумо мекунем. Навори моро то охираш тамошо кунед, ба видео навори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. Дӯстон, мо дар наворҳои оянда пешкаштон мекунем. Мошинҳо ҳархела дӯстон. Агар ки шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизи фурӯшӣ дошта бошед дӯстон, ай Тоҷикистон, ай Москва, ай киҷое набошад, дар ватсап ва дар имои мо рӯй кунед бародар, мо реклама мекунем, пешкаши харидорон мекунем. Курси имрӯза 1000 русӣ баробар аст ба 153 сомона 80 дирҳам бародаро. Бошад наворро сар мекунем рафтем. Якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дӯстони азиз, караван, соли бароиш 1997, судишвариш бензин, газ кор мекунад, объем моториш 1.6 дӯстон. Коробка передачаш механика, состояние мошин почти вагония беҳтарина, 4 та баллони нав дорад. Мошин ҳама чиз ҳаст бародарон. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ дӯстон. Нархаш 33000 сомона бо курси имрӯза гирем 114000 рубл мешавад. Бо мумкин арзон мекардаги дӯстон, кадом метавонем каравана маҳқуқ кардагини харидани ин рақамош дар роҳи экрани шумо, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша айхчон гирем. Марҳамат. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ Daewoo Tico дӯстони азиз, соли бароиш 1996, судишвариш бензинай, объем моториш 1 литр, коробка передачаш механикай, состояние мошин беҳтаринай бародаро, аккумулятори нав дорад бародаро, ҳуҷҷатош то моҳи августай, 4 та баллонш 80% бародаро. Мошин беҳтаринай, задаги пусидаги надорад. Мошин қарора дар шаҳри Турсунзода бародаро. Нархаш 16000 сомона бо курси имрӯза гирем 103000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад, срочно пул дар кора гуфтагиан, бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад. Рақамош дар роҳи экрани шумо бардор, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гиред, бо арзони хуб мекунад. Марҳамат. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi дӯстони азиз, Nexi узбекӣ, соли бароиш 1998, судишвариш газ, бензин кор мекунад, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтаринай бародаро, баллонош созай, ҳуҷҷатош то моҳи апрел бародаро. Нархи Nexi дӯстони азиз 13000 сомона бо курси имрӯза гирем 84000 рубл мешавад. мошин дар шаҳри Бохтара бародаро, бо савдо дорад гуфтагия, кадоми мошин харай, срочно фурӯхта мешавад. рақамош дар роҳи экрани шумо, марҳамат, занг занед, дигар маълумот чахтон гирем. Бо мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B дӯстони азиз, Opel Duty, соли бароиш 1996, судишвариш газ, бензин кор мекунад, объем моториш 1.6 экотека дӯстон, коробка передачаш механикай. мошин ҳолаташ беҳтаринай, нахадаи мошин ҳуҷҷат дора бародаро, хадавои соз, мошин задаги пусидаги нест. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Заргар дӯстон. нархаш 25000 сомона бо курси имрӯза гирем 160000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мекунад, срочно суб дар кора арзони хуб мекунад бародаро. кадом метавонед мошин харед, марҳамат, рақамош дар роҳи экрани шумо, метавонед дигар маълумотша гирем. Бо мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Hyundai Starex дӯстони азиз, соли бароиш 2000, судишвариш дизелай, объем моториш 2 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин нахадаи беҳтарина, яксола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ноҳияи Рудакия дӯстон, нархаш 25000 сомона бо курси имрӯза гирем 160000 рубл мешавад. мошин бо савдо мешавад, кадом метавонед мошин харед, рақамош дар роҳи экрани шумо, метавонед маълумоти пурраша гиред. дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавед бародар. мо ҳар рӯз якта хона, якта мошин мепартоем. агар шумо хона ё ки замин мошини фурӯшӣ дошта бошед, дар имо ва дар ватсаби мо рӯй кунед бародар, мо пешкаши харидорон мекунем. наворро даваш тамошо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ ВАЗ-2110 дӯстони азиз, соли бароиш 2003, судишвариш бензини холия, объем моториш 1.5 литр, коробка передачаш механикай. мошин нахадаи бародаро, мошин дар панҷакентай, нархаш 14000 сомона бо курси имрӯза гирем 90000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. мошин бо савдо дорад. кадом метавонед мошин харед, метавонед маълумоти пурраша гиред. мошин маладёжния. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ-2112 дӯстони азиз, соли бароиш 2005, судишвариш бензини холия, объем моториш 1.5 литр, коробка передачаш механикай.
мошин молодёжи на ходовой ҳолаташ беҳтарин аст. Мошин дар Душанбе қарор дорад. Нархаш 23000 сомон аст. бо курси 1 грам 149000 рубл мешавад. мошин бо савдо карда мешавад, бо савдо дорад. Кадом метавонед мошин харем, биен мошина айпеш бинен. Савдо ра пеши капот бардорам. Марҳамат, дигар маълумоти пурраша айхчон гирен. Мо навармон давом медиҳем. бегзарем ба 8-ум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra дӯстони азиз, соли бароиш 1993, неки мошина қариб 95 кардагиян. Судишвориш газ бензина, объем мотораш 1.6 литр, коробкааш механика бардро. Мошин на ходои ҳолаташ беҳтарин, мошин дар Душанбе қарор дорад. Нархаш 20000 сомон бо курси имзо гирем 129000 рубл мешавад. мошин савдо карда мешавад. Кадом метавонед мошин харем, муомилаи хуб дорад. рақамош дар роҳи экрани шумо бардро. метавонед аями ака маълумот беҳтариша бо хутон гирен. мо наварма давом медиҳем. мегзарем ба 9-ум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, сечка, соли бароиш 1999, судишвориш бензин, объем мотораш 2 литр, коробкааш автомат. ҳолати мошин беҳтарин бародар, мошин ҳама чӣ кардаги. мошин 11 моҳ тонировка дорад, 12 моҳи дигар ҳуҷҷат бародар. Коробка автомат, мотор 100%, ягон расход надорад. мошин дискош 17, мошина фақат мегири ҳай мекилифтаги. мошин дар Душанбе нархаш 70000 сомон бо курси имзо гирем 454000 рубл мешавад. мошин варианти алиши ҳам дорад бародар. мошин бо савдо мешавад, бо арзон мешавад. кадом метавонед мошин харед, алиш доред, марҳамат вариантона пешниҳод кунед. рақамош дар роҳи экран шумо метавонед дигар маълумотша гирем бо. мегзарем ба 10-ум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira дӯстони азиз, соли бароиш 2000 судишвориш газ бензин кор мекунад, объем мотораш 1.8 литр, коробка передачаш механика. мошин на ходои бародар, мошин 4 та баллони нав, мошин ҳамаҷош 100% ҳуҷҷат. мошин дар Душанбе нархаш 49000 сомон бо курси имзо гирем 318000 рубл мешавад. мошин бо савдо карда мешавад. кадом метавонед мошин харем, биен мошина айпеш бинен, бо маслиҳат дорад. рақамош дар роҳи экрани шумо бардор, метавонед дигар маълумотша гирем бо. мегзарем ба 11-ум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 дӯстони азиз, соли бароиш 2008, судишвориш бензини холия, объем мотораш 1.7 литр, коробка передачаш механика. ҳолати мошин беҳтарин бародаро. мошин ҳуҷҷатош буд шудагай. мошин дар Душанбе нархаш 24000 сомон бо курси имзо гирем 155000 рубл мешавад. мошин бо савдо карда мешавад, биен мошина айпеш бинем бародаро, бо муомилаи хуб дорад. рақамош дар роҳи экрани шумо бардор, метавонед дигар маълумоти пурраша айхчон гирен. дар канали мо обуна шавем бародаро, якта лайк гузорем ва далчи тамошо кунед навори моро. мо ҳар рӯз якта хона, якта мошин мепартем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G дӯстони азиз, соли бароиш 2000, судишвориш газ бензин кор мекунад, объем мотораш 1.16, коробка передачаш механика. ҳолати мошин беҳтарин бародар. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад. мошин ходовой беҳтарин баллоно соз. мошин дар Душанбе бародар, нархаш 31000 сомон бо курси имзо гирем 201000 рубл мешавад. мошина нархи охирон шай гуфтаги беҳуда занг назанед. кадом метавонед мошин харед, ҳамин нархи охирон 31000 гуфтаги. метавонед дигар маълумоти пурраша айхчон гирем бо. марҳамат. мегзарем ба 13-ум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti дӯстони азиз, соли бароиш 2005, судишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш автомат, системи мошин беҳтарин бародаро. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, мошин ходовой мотораш 100%, мошин қарор дорад аз шаҳри Хуҷанд, нархаш 35000 сомон бо курси имзо гирем 227000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, алиша мешавад ва ягон Zafira бошад. вариантона пешниҳод кунем бародаро. рақамош дар роҳи экрани шумо метавонед маълумоти пурраша айхчон гирен. мо наварма давом медиҳем. мегзарем ба 14-ум мошини фурӯшӣ. бояд ага дӯстони азиз, Opel Astra G, соли бароиш инаш бошад 1999, судишвориш бошад газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механика. системи мошин беҳтарин бародаро. мошин кондитсионер дорад, кор мекунад, ҳамаҷо 100%. нархаш 37000 сомон бо курси имзо гирем 140000 рубл мешавад.
мошин бо савдо кардан мешавад, савдо дорад. рақамош дар роҳи экрани шумо кадомитон дар асраҷӣ дар кора метавонед маълумоти пурраша айхчон гирем бардоро но наврона бо далчи давом медиҳем. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. хундай портер дӯстони азиз соли барои 16001 портер аз састениш беҳтаринай наха доай. портер қарор дорад дар ноҳияи ашт нархаш 49000 сомона бо курси имза гирем 318000 рубл мешавад. портер арзон мешавад, бо муомилаи хуб дорад, бо варианти алишиам дорад. кадомитон опел дорен, мерседес дорен бародаро, мошина алиш мекилем гуфтагиам хеле вариант дошта бошад, метавонем пешниҳод кунем вариантона. рақамош дар роҳи экрани шумо маълумоти пурраша айхчон гирен. ин буд 15 та мошинои фурӯши мо. дар комментария нависед чӣ хеле мошинҳо монем бардор, чӣ хеле мошинҳо дар кора ба шумо мо кофта ёфта ба шумо пешниҳод мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ хона, замин, квартира чизи фурӯшӣ боша бардор дар WhatsApp ва дар имо роҳӣ кунем, мо пешкаши харидорон мекунем. то видеои оянда бардор, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.